ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоем. дар ҷаҳони муосир терроризму экстремизм боиси оқибатҳои ногувори иҷтимоӣ ва ахлоқӣ гардида, ин падидаи номатлуб хатари ҷиддӣ барои амнияти ҷаҳон ва минтақа хоҳад буд. ҷумҳурии Тоҷикистон пайваста амалҳои мудҳиши террористӣ ва харобкории гурӯҳҳои ифротгароро маҳкум намуда, ҷонибдори пойдории сулҳу субот дар минтақа ва ҷаҳон мебошад. шарҳи бештар дар гузориши Аҳлиддини Шаҳобиддин. дар ҷаҳони муосир равандҳо ва зуҳуроте мавҷуданд, ки на танҳо ба як кишвар ва ё як минтақа, балки ба тамоми кишварҳои ҷаҳон ва дар маҷмӯъ ба кулли мардумони сайёра таҳдид мекунанд. яке аз чунин зуҳуроти номатлуб, ки хатари минтақавию байналмилалиро ба бор оварда дар ҳама минтақаҳои олам тамоюли паҳшавиро дорад, терроризм ва экстремизм мебошад, ки боиси таваҷҷӯҳи ҳаматарафаи созмону ташкилотҳои байналмилалӣ ва давлатҳои ҷаҳон гардидааст. имрӯз ва дар оянда низ терроризм ва экстремизм ҳамчун хатарноктарин таҳдидҳо барои инсоният ва ҷомеаи умумибашарӣ боқӣ монда, бо истифода аз технологияҳои муосир, ки бо суръат рушд намуда истодааст, тарзу усулҳои нави истифодабариро ба худ касб мекунад. ҳалокати ҳазорон мардуми осоиштаи сайёра, алалхусус қисми осебпазири ҷомеа, занону кӯдакон аз ин хатари марговар гувоҳи он аст, ки ин амалу кирдори ваҳшиёна ба касеву чизе раҳм надорад ва ҳамчун василаи амалӣ сохтани ҳадафу мақсадҳои нопок аз ҷониби як тӯдаи аз фарҳангу маърифат дур, бехират ва ҷоҳилу нотавонбин истифода мегардад. амалҳои террористӣ ва экстремистӣ равона шуданд ба поимол кардани ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд, ҳатто аз ҳаёт маҳрум кардани инсон, мубориза бурдан тавассути дастгир кардани террористон ва экстремистон, баъдан ташвиқу тарғиби арзишҳои миллӣ ва хатар доштани гурӯҳҳои террористию экстремистӣ ба манфиатҳои миллӣ. пас маълум мегардад, ки амалҳои террористию экстремистӣ аз нигоҳи қонунгузорӣ амалҳои ғайриқонунӣ ё ҷиноятӣ мебошанд. аз тарафи дигар онҳо поймолкунандаи ҳуқуқҳои инсон дар ҳама самтҳо мебошанд ва сеюм амалҳои террористию экстремистӣ дар байни ҷомеа низоъ, нофаҳмӣ, тарсу ҳаросро ба вуҷуд меоранд ва инсон наметавонад дар чунин ҷомеа озодона барои зиндагонӣ кардан амали судмандиро ба сомон расонад. пас маълум мешавад, ки амалҳои террористии экстремистӣ амалҳое мебошанд, ки аз ҷониби кулли ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун амали ғайриқонунию манъшуда эътироф шудааст ва кулли чораҳо аз ҷумла чораҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ба он равона шуданд, ки ин амалҳо аз ҷомеа бартараф шаванд ва террористону экстремистон дастгир карда шаванд. ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзи ба даст овардани истиқлоли давлатӣ ва ваҳдати миллӣ ба маърифати сиёсии ҷавонон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир кардааст. хушбахтона имрӯз ҷавонон дар доираи ҳуқуқҳои конститутсионии худ сиёсати пешгирифтаи ҳукуматро ҳамаҷониба дастгирӣ намуда, барои ноил шудан ба пешрафти ҷомеаи муосир саъю талош меварзанд. яке аз хатарҳое, ки имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ҷумла дар Тоҷикистон ҷой дорад, тавассути сомонаҳои иҷтимоӣ ҷалб намудани ҷавонон ба амалҳои террористию экстремистӣ аст ва ҳар ҷавони худогоҳ бояд донад, ки амали террористию экстремистӣ аз як тараф ғайриқонунӣ ва ҷиноятӣ бошад, аз тарафи дигар ба худи ӯ зарар мерасонад, чунки аллакай шахсияти вай ҳамчун як шаҳрванди давлат не, балки як террорист ва экстремист шинохта мешавад. баъдан ин амалҳо вақте ки ҳамроҳ мегардад ба зарари давлатҳо, ба зарари ҷамъият, ба зарари инсонҳо равона шуданд, ки аз нигоҳи инсонӣ ман аст. дар ҷаҳони муосир зуҳури терроризму экстремизм боиси оқибатҳои ногувори иҷтимоӣ ва ахлоқӣ гардида, ин падидаи номатлуб хатари ҷиддие барои амнияти ҷаҳон ва минтақа хоҳад буд. мутаассифона имрӯз чанд мамлакати дунё дар зери ҳадафҳои пайдарпай ноҷавонмардонаи гурӯҳҳои таҳшаткани террористӣ қарор гирифта, дар натиҷа ҳазорҳо нафар аҳолии осоишта ба ҳалокат мерасанд. маврид ба тазаккур аст, ки Тоҷикистон ҳамеша ҷонибдори рушди ҳамкориҳои созанда бо кишварҳои ҳамсоя дар асоси усули дӯстиву ҳамкорӣ, ҳусни ҳамҷаворӣ ва эҳтирому эътимоди тарафайн дар минтақа буда, ҳамеша ҷонибдори он аст, ки дар давлатҳои ҳамсоя сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ ҳукмфармо бошад ва дар фазои ҳамсоягии нек, дӯстиву бародарӣ ҳамкориҳои судманду созандаро ба роҳ монад. ҷумҳурии Тоҷикистон ҷонибдори сулҳу субот дар минтақа ва ҷаҳон буда, ҳамкории баробар ва судмандро бо ҳамаи мамлакатҳои дунё бо роҳи созишу муколамаи созанда густариш мебахшад.
سهم خوجگی‌های باغداری ناحیه رشت در استحصال میوه‌های خوش‌صفت خیلی هم نظررس میباشد. سال گذشته باغداران زیاد از 37,000 تن میوه استحصال کردند. گزارش دیگل محمود. در ناحیه رشت زیاده از 3,000 خوجگی‌های دهقانی فعالیت داشته. سمداران همه ساله از زمین‌های در اختیارشان بوده حاصل فراوان محصولات استحصال می‌کنند. سمت فعالیت خوجگی‌های دهقانی اساساً باغداری، نهال پروری، کارتوشکاکاری و دیگر نمود زراعت‌های کشاورزی را در بر می‌گیرد. افزایش میدان باغ و استحصال میوه اساساً به خوجگی‌های دهقانی راست می‌آید. زیرا خوجگی‌های باغداری از مساحت 3038 گکتار باغ‌های در اختیارشان بوده را ثمرناک استفاده برده. زیاده از 6,000 نفر سهمداران همه ساله حاصل فراوان میوه و دیگر نمود زراعت‌های کشاورزی را استحصال می‌کنند که فراوانی محصولات باعث پیشرفت اجتماعی و اقتصادی هر یک خانواده و تامین بازارهای کشورمان با میوه‌های خوش‌صفت می‌گردد. این سال حاصل میوه در میدان باغات ما بسیار خوب است و باوری داریم که ما تای 100 تن میوه خوش‌صفت به دست می‌آوریم و در خوجگی ما 4 تا انباری نگهداری میوه، یعنی که سردخانه وجود دارد که ما از این بسیار ثمرناک استفاده می‌بریم. سالها باز اهل زحمت خوجگی دهقانی نعیمی از میدان باغ و زمین‌های در اختیارشان بوده حاصل فراوان میوه و دیگر نمود زراعت‌های کشاورزی را استحصال می‌کنند. در باغ خوجگی ده‌ها نمود درختان میوه دهنده از قبیل سیبوناک، مرود، بادام، زردآلو، شفتالو موجود بوده. با مساعد آمدن باد و هوا اهل زحمت خوجگی حاصل فراوان استحصال خواهند کرد. در ناحیه رشت میدان باغ‌ها در همه شکل‌های خوجگی‌داری زیاده از 4649 گکتار را تشکیل نموده. با افزایش میدان باغ‌ها استحصال میوه‌های خوش‌صفت در سال گذشته 37,000 تن را تشکیل نمود. از جمله در روند برنامه رشد ساحه باغداری خوجگی‌داران دوام 3 سال گذشته بیش از 400 گکتار باغ‌های زمانوی بنیاد کردند. شرایط محل برای رشد ساحه باغداری امکانیت‌های زیادی دارد. این است که اهل زحمت خوجگی جد و جهد دارند تا دوره به دوره میدان باغ‌های زمانوی را از حساب زمین‌های بیکار خوابیده زیاد کرده در تامین بازارهای کشورمان با میوه‌های خوش‌صفت سهم ارزنده گذارند. ایدگل محمود، دادرجان میرزازاده برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. бо наздик шудани оғози соли нави таҳсил дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат омодагиҳо идома доранд. дар ин самт дар шаҳри душанбе бахусус дар ноҳияи фирдавсӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. иброҳим назруллозода гузориш медиҳад. бо наздик шудани оғози соли нави таҳсили 2025-2026 дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе корҳои омодагӣ ба марҳилаи ниҳоӣ расиданд. масъулони соҳаи маориф тамоми қувва ва имкониятҳоро ба кор бурданд то муҳити омӯзишӣ барои хонандагон омода ва мувофиқ бошад. дар ҳудуди ноҳия 34 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ фаъолият дорад ки аксари онҳо ба таъмиру таҷдид фаро гирифта шуданд. тибқи иттилои масъулини шуъбаи маорифи ноҳия то имрӯз ёда аз 95% корҳо аз қабили рангубори синфхонаҳо, таъмири мебели мактабӣ, насби таҷҳизоти нав ва тозакунии ҳавлӣ ва гирду атрофи муассисаҳо ба анҷом расонида шуданд. мавриди зикр аст ки соҳаи маориф дар меҳвари сиёсати иҷтимоии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, ҳамасола маблағгузории буҷавии он афзоиш меёбад. танҳо дар соли 2025 зиёда аз 23% буҷети давлат ба соҳаи маориф равона шудааст ки ин нишондиҳандаи сиёсати оқилона ва ояндасози давлат дар самти тарбияи кадрҳои баландихтисос ва рушди нерӯи инсонӣ мебошад. ҳамзамон диққати ҷиддӣ ба таъмин намудани хонандагон бо китобҳои дарсӣ, лавозимоти мактабӣ ва либоси ягонаи мактабӣ дода шудааст. дар баробари омодагии инфраструктурӣ масъалаи баланд бардоштани сатҳи омӯзгорӣ низ мадди назар аст. пеш аз оғоз шудани соли таҳсил омӯзгорон дар
курсҳои такмили ихтисос иштирок варзида бо усулҳои нави таълим ва методҳои замонавии педагогӣ шинос шуданд. Ба иттилои масъулин, соли нави таҳсил дар тамоми муассисаҳои таълимии ноҳияи Фирдавсӣ рӯзи 1 сентябр тибқи низомнома оғоз мегардад. таҷрибаи солҳои пешин нишон медиҳад, ки ин рӯз на танҳо оғози соли нави хониш, балки як рӯйдоди фарҳангию маърифатӣ барои кӯдакону наврасон мебошад. бо итминон метавон гуфт, ки соли таҳсили нав ин имкони тоза барои рушди зеҳнӣ, маърифат ва афзоиши дониш аст. омодагиҳо дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, интизор меравад, ки соли таҳсили 2025-2026 барои ҳазорон хонандагон дар саросари кишвар бо рӯҳияи баланд оғоз гардад. иброҳим назлузода, Холмаҳмад Давлатов, Душанбе, Ахбор. дар муассисаҳои соҳаи маорифи шаҳри Конибодон баҳри фароҳамсозии шароитҳои созгор барои таҳсили хонандагон, омодагии синфхонаю биноҳои таълимӣ барои таҳсили соли 2025-2026 тадбирҳои амалӣ роҳандозӣ шуда, муассисаҳои таълимӣ ба оғози соли таҳсили нав омодаанд. гузориши Собир Аюбӣ ва Саҳбони Қурбон. дар шаҳри Конибодон ба хотири дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани рӯзи дониш ва ҷалби наврасон ба муассисаҳои таълимӣ корҳои назаррас ба сомон мерасанд. маврид ба зикр аст, ки дар шаҳри Конибодон дар маҷмӯъ 56 адад муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумӣ фаъолият мебаранд. имрӯз аксаран муассисаҳои таълимӣ бо кадрҳо, бо омӯзгорони соҳибтахассус таъмин карда шуданд. дар ин самт метавон гуфт, ки муаммоҳо ва мушкилот ҷой надорад. дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 3 ба номи Ҳабиба Каримова изҳор доштанд, ки мактаб ва 43 нафар омӯзгорон барои бо таълиму тадрис фаро гирифтани беш аз 670 нафар хонандагон комилан омодаанд. воқеан ҳам дар Конибодон барои омодасозии муассисаҳои маориф ба соли хониши нав саҳми сарпарастон ва кумитаи падару модарони хонандагон басо калон аст. дурустии ин гуфтаҳо дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 24 низ тасдиқи худро ёфт. дар ин боргоҳи маърифат соҳибкорони маҳаллӣ ва кумитаи падару модарон ҷиҳати таъмири бинои таълимӣ саҳм мегузоранд. муассиса дорои 11 кабинетҳои таълимии фаннӣ буда, онҳо низ аз таъмири хушсифат бароварда шуданд ва дорои таҷҳизотҳои замонавӣ озмоишӣ мебошанд. муассиса барои соли хониши 2025-2026 омода буда, ҷомеаи омӯзгорон бо истифода аз шароитҳои мусоид кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки дар баланд бардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия, маърифатикунонии ҷомеа саъю кӯшиш намоянд. бинои муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 9 як ошёна буда, солҳои 50-уми асри гузашта сохта шудааст, вале ҷомеаи меҳнатии муассиса кӯшиш мекунанд, ки ин даргоҳи илму маърифатро дар ҳолати хуб нигоҳ доранд. муассисаи номбурда иборат аз 27 синфхона ва 3 кабинетҳои фаннӣ, толори варзишӣ ва ошхона иборат ва аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда, ба соли нави таҳсил пурра тайёр мебошад. бояд тазаккур дод, ки дар раванди омодагӣ ба соли нави хониш дар самти таъмини толибилмони муассисаҳои таълимӣ бо либоси босифат ва нисбатан арзони ягонаи мактабӣ низ тадбирҳои мушаххас роҳандозӣ мешаванд. байни корхонаҳову коргоҳҳои дӯзандагӣ ва муассисаҳои таълимӣ барои омода намудани либосҳои мактабӣ шартномаҳои тарафайн ба имзо расонида шудааст. аз ҷумла корхонаи дӯзандагии Малика, ки махсус ба духти либоси мактабӣ машғул аст, бо 11 муассисаи таълимӣ шартнома дошта то ин дам 12 000 адад либос духтааст, ки нархи дастрас доранд. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Конибодон, Ахбор. ба беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор таҷҳизоти замонавии тиббӣ дастрас карда шуд. ин иқдом дар самти беҳтарсозии сифати хизматрасониҳои тиббӣ муҳим арзёбӣ мегардад. таҷҳизоти ворид шуда имконият фароҳам меорад, ки ташхису муолиҷа ба сатҳи баландтари касбӣ ва дақиқӣ анҷом дода шавад. гузориш дар ин хусус. бо мақсади беҳтарсозии сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ тадбирҳои муҳиму саривақтиро амалӣ намуда истодааст. маҳз дастгирӣ ва ғамхориҳои пайвастаи соҳа аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат боис гашт, ки имрӯзҳо дар кишвар баҳри ташхису табобати шаҳрвандон тамоми шароиту имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шавад.
бахшида ба рӯзи табибони тоҷикистон ва 1045-солагии табиб, файласуф, олим ва фарзанди бароманди тоҷик Абуалӣ ибни Сино шуъбаҳои ҷарроҳӣ ва таваллудхонаи беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор пас аз таъмири куллӣ мавриди истифода қарор дода шуданд. тавре зикр гардид, шуъбаҳои ҷарроҳӣ ва таваллудхонаи беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор ҷиҳати иҷрои дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти боз ҳам беҳтар кардани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ аз таъмири куллӣ бароварда бо таҷҳизоту лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида шуданд. корҳои таъмирӣ дар шуъбаҳои номбурда бо сатҳу сифати баланд ва тибқи талаботи замон ба анҷом расонида шуда, дар онҳо барои табобати шаҳрвандон тамоми шароиту имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. зимни боздид аз шуъбаҳои ҷарроҳӣ ва таваллудхонаи беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор, роҳбарияти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии кишвар ба корҳои анҷомдодашуда баҳои баланд дода, аз кормандони соҳа даъват ба амал овард, ки минбаъд бо истифода аз шароиту имкониятҳои мавҷуда тамоми кӯшишу талоши хешро баҳри ҳифзи солимии аҳолӣ равона созанд. махсусан зимни суҳбати роҳбарияти вазорат бо кормандони шуъбаҳои мазкур ба масъалаҳои пешгирии фавти модару кӯдак, назорати беморон пас аз амалиёти ҷарроҳӣ ва дигар самтҳои муҳими соҳа таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуд. дар навбати худ кормандони беморхонаи марказии шаҳри Ҳисор аз дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба соҳаи тандурустӣ изҳори қаноатмандӣ намуда, иброз доштанд, ки минбаъд низ тамоми таваҷҷӯҳи хешро баҳри ҳифзи солимии аҳолӣ равона хоҳанд сохт. дар замони соҳиб истиқлолӣ бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат шароитҳои муосиру созгор ба кормандони агентии Тоҷик Стандарт фароҳам оварда шуда, дар ин самт тамоми инфраструктур муҳайё гардидааст. тафсилоти бештар дар гузориши Қамариддин Ҳусейнзода. дар замони соҳиби истиқлолӣ бо дастгирии ҳукумати мамлакат шароити муосиру созгор барои фаъолияти самарабахши кормандони агентии Тоҷик Стандарт фароҳам оварда шуда, бинои дастгоҳи марказӣ пурра аз навсозӣ гардид. дар ин раванд бинои раёсати Тоҷик Стандарт дар вилояти Суғд, шаҳру ноҳияҳои Панҷакен, Кӯллоб, Рашт бо тарҳи наву замонавӣ сохта ба истифода дода шудааст. ҳамчунин маркази ташхисии агентии Тоҷик Стандарт бо бинои нав ва таҷҳизоти муосири ташхисӣ таъмин гардид. дар ин баробар ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар асоси нақшаи идоравӣ дар дастгоҳи марказӣ ва марказҳои вилоятиву минтақавии агентӣ корҳои ободониву сабкорӣ ва амалӣ шуда озмоишгоҳҳои нав таъсис меёбанд. бинои нав дар маркази ташхисии минтақавии ноҳияи Данғара сохта мешавад. кормандони агентии Тоҷик Стандарт дар баробари назорати бозори истеъмолии мамлакат, пешгирии воридоти маҳсулоти пастсифат ва амалисозии санҷишу назорати давлатӣ корҳои фаҳмондадиҳиро ба истеҳсолкунандагону соҳибкорон ва истеъмолкунандагон ҷиҳати риояи меъёрҳо анҷом медиҳанд. имрӯз Тоҷик Стандарт аз номи ҷумҳурии Тоҷикистон аъзои ташкилоти байналмилалии ISO, яъне ташкилоти байналмилалии оид ба стандартҳо аст ва бо шурӯи байналдавлатии оид ба стандартизация, метрология, сертификатсияи давлатҳои аъзои IDM ҳамкорӣ дорад, ки аъзои ин шурӯъ аст. дар самти тайяи стандартҳои байндавлатӣ, стандартҳои давлатӣ дар боимои шурӯъ ҳамкорӣ карда истодааст. имрӯз соҳаи стандартонӣ яке аз соҳаҳои пешрафта ба шумор рафта бевосита барои рақобатпазир кардани маҳсулоти ватанӣ ва таъмини сифат ва бехатарии маҳсулоти ватанӣ ва ба таъмини амнияти бозуқаворӣ ва ҳимояи бозори истеъмолӣ аз воридшавии маҳсулоти бесифат ва хатарнок, яъне сам гузошта истодааст. ин тадбирҳо дар заминаи вохиру семинарҳо, паҳнкунии варақаҳои тарғиботӣ ва овезаҳо дар бозору марказҳои савдо амалӣ карда мешаванд. дар ин давра тибқи дархост даҳҳо тонна маҳсулоти хӯрокворӣ, ки моҳлати истеъмолашон гузаштааст, ба анбори нигаҳбории агентӣ супорида шуд. танҳо дар 3 моҳи соли 2025 дар натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ зиёда аз 100 000 килограмм маҳсулоти хӯрокворӣ моҳлати истеъмолашон гузашта аз ҷониби соҳибкорон барои нобудсозӣ пешниҳод гардид. дар даврони соҳибистиқлолӣ дар қатори дигар вазорату идораҳо, корхонаҳо, ташкилотҳои мамлакат агентии Тоҷик Стандарт низ ба дастовардҳои назаррасе ноил гардидааст. дар доираи корҳои ободонӣ бинои дастгоҳи марказии агентӣ пурра аз навсозӣ карда шуд. дар самти тоза нигоҳ доштани бозори истеъмолии мамлакат ва пешгирии воридоти маҳсулоти пастсифату ба талабот ҷавобгӯ набуда корҳои фаҳмондадиҳӣ, инчунин корҳои тавзеҳотӣ бо истеҳсолкунандагони молу маҳсулот
фурӯшандагон ва истеъмолкунандагон ҷиҳати риояи меъёрҳо амалӣ шуда истодааст. дар доираи лоиҳаи мустаҳкам намудани инфраструктури сифат дар мамлакатҳои осиёи марказӣ ва созишномаи ҳамкориҳои техникӣ байни агентии Тоҷикстандар ва Институти физикаи техникии Олмон ду озмоишгоҳи металлургӣ, озмоишгоҳҳои масса ва ҳарорат аз аккредитатсияи байналмилалӣ гузаронида шуданд. дар ин давра бо андешаи тадбирҳои амалӣ озмоишгоҳҳои ташхисӣ, таҷҳизоти барқӣ, ташхиси маҳсулоти полимерӣ ва сафолӣ, ташхиси матои пойафзол, бахши андозагирии воситаҳои ченаки масса ва ҳарорат таъсис ва бо таҷҳизоти муосир таъмин шуданд. ояндаи наздик озмоишгоҳҳои ташхиси маҳсулоти рангубор ва андозагирии воситаҳои ченаки ҳаҷми хурд ба истифода дода мешаванд. дар даврони соҳибистиқлолӣ раёсати таъминоти метрологии воситаҳои ченак бо пажӯҳишгоҳҳои метрологии ҷумҳурии Ӯзбекистон, ҷумҳурии мардумии Чин, Федератсияи Россия, Институти физика-техникии Олмон ҳамкориҳо розиш намуда, дар натиҷаи ҳамкориҳо тибқи талаботи байналмилалӣ озмоишгоҳҳои андозагирии воситаҳои ченак таъсис дода шуданд ва ду озмоишгоҳи раёсати таъминоти метрологии агентии Тоҷикстандар дар самти масса ва ҳарорат аз ҷониби агентии аккредитатсияи давлати Туркия, яъне Туркак, дар сатҳи байналмилалӣ аз аккредитатсия гузаронида шуданд, ки сертификатҳои озмоишгоҳҳои мазкур бо логотипҳои Айлак Эмирай дар сатҳи байналмилалӣ аллакай эътироф мешаванд. барои ташхиси дурусти молу маҳсулот ва истифодаи технологияи муосири озмоишӣ мутахассисони касбӣ омода мешаванд. дар раванди саноаткунонӣ бо сурати мамлакат ҷиҳати муаррифии таблиғи хизматрасонӣ, маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ва содироти маҳсулоти рақобатпазир ҳар ду сол як маротиб озвони маҳсулот ва хизматрасонии беҳтарин дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида мешавад. роҳандозии чунин озвонҳо ва ҳавасмандгардониву дастгирии соҳибкорон заминаи мусоидро барои иштироки онҳо дар озмунҳои байналмилалӣ фароҳам овард. ҳамин аст ки корхонаҳои истеҳсоли Тоҷикистон барои дастовардҳо дар таъмини сифати маҳсулот ва хизматрасонӣ ҷоизаи иттиҳоди давлатҳои мустақилро соҳиб мешавад. бинандаҳои азиз, бо расидани дигар хабаргузоришҳо ҳамкоронамон дар нашрҳои минбаъда ба шумо иттилоъ медиҳанд. саломат бошед.